ассалому алайкум дӯстон, подписчикон ва бинандагони гиромӣ. имрӯз 15 январи соли 2026 навори хонаҳо, квартираҳо ва хонаҳои заминӣ аз душанбе аз Данғара аз дигар нуқтаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз ҳаст ки навор ба нафъи шумо мешавад, яъне хонаҳои арзон ҳаст бардоро аз 90 000 сомонӣ сар мешавад. Видео ҳақиқӣ аст. хоҳишманд ҳастам аз аввал то охир тамошо кунед ва шахсоне ки хоҳанд хонаҳошонро савдо кунанд зуд ё ин ки мошин, квартира, техникаҳо, чӣ молу маҳсулот дӯстон аст, метавонед ки дар рӯи навор буда ҳамин рақам имо, ватсап, дасти, телеграм ҳамаш ҳаст. Бардорҷоно метавонед ки муроҷиат кунед. хулосаи гап, биёед дӯстон, ҳама касе якдонаи лайка мезанем. дар канали мо нав омадагиҳо ҳатман подписатсия кунед. аз шумо хоҳиш мекунам бардорҷоно, ҳеҷ чиз намешавад. хулосаи гап, мақсадаи кӯтоҳ мекунем, мегзарем ба эълони аввал. бобинед дӯстон, навори зинда анамхе квартира дар ҳисоби коробка дар маркази ноҳияи рӯдакӣ дар шаҳри Душанбе аст дӯстон, наздики бедаи гаи намин ноҳия. яъне хоб 2 ҳуҷра 49,5 метри квадратӣ бо нархи 290 000 сомонӣ. бардорҷоно бибинед ака, ҳолат айни ҳол дар ҳисоби коробка аст. баъд аз харидорӣ кардан боз худатон бардорҷоно метавонед ки таъмира идома бидиҳед. 2 рақам ҳаст, рақамҳои тисел ва ҳам вавилон, дасти ватсап яка ҳар ду рақамода ҳаста. метавонед ки айни ҳол занг зада муроҷиат кунед. дар пешаш мактаб аст, садик ҳаст. хулосаи гап, хона коробка аст, 2 хона ва кухни, ами обши масоҳат 49,5 метри квадратӣ. ҳоҷатхонаш отдельнӣ мешавад, ҳаммом отдельнӣ мешавад дӯстон. дом бошад, доми 10 ошонаага аст. хона дар 9 ошона қарор дорад. краскаи фасадша 1 ҳафта пас ростига мега, яъне ки сар мекунем. трезаош қати шкатурш қариб тамом карданд. яъне дӯстон, бардорони гиромӣ, аз шумо хоҳиш мекунам, сараввал агар дар наздикии ҳамин квартира бошед, агар яъне дар маркази ноҳияи рӯдакӣ агар бошед, як маротиба дигар рафта аз наздик бибинед ки сарро аз тиреза берун бигзорем, шаҳр намоён мешавад. хулосаи гап, дар ҷои обод аст, об мешавад, инҷа сведам ҳаста, бе ягон мамоният ҳатман аз наздик бибинед. масъалаи ҳуҷҷатоша қати якамон баъз як маротиба агар маслиҳат кунед, суҳбат кунед. бардоро инам хе хонаҳо бошад, агар шумо дар ҳисоби коробка бошад, дар ҳисоби пурраи ремонти нави замоне бошад, чӣ намуде набошад, агар заминӣ фарқ надорад. мо дар хизмат шумо ҳастем. подписчикои муҳтарам, канали Авто ТВ, агентство савдо. хулосаи гап, ҳамин каналҳо аз мо ҳастанд. 290 000 сомонӣ назди бедаи гаи ҳамин шаҳри ноҳия дар Душанбе дар ноҳияи рӯдакӣ аст. инсон ҳастем, дар сухан кардан бардори азиз мешавад хатогӣ, одамзод бехато намешавад. яъне хулоса ба шумо нишон додани ҳамин квартираҳо то ҳадди имконе ки шумо соҳиби хона шавед. яъне ҳолат ҳамин аст. састаяне мехел рости гап худам камтарак таб борам хана хӯрдастам. эълони дим мегзарем дӯстон. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор аст. бибинед ака, дар шаҳри ҳисор аст. ин дом бошад, доми 10 ошонаага аст. ҳолат айни ҳол коробка метавонед ки 2 ҳуҷраи хуб бикунед. 2 ҳуҷраи хуб карда мешавад бардоро 49 метри квадратӣ. ана ҳамин дом ҳаст дӯстон. нархи ин дигаргун, яъне ки 230 000 сомонӣ. баъд аз гирифтан боз метавонед ки аз худатон таъмирро идома диҳед дӯстон. об ва барқ ҳаста, мактаб наздик, мағоза наздик. квартира дар нуқтаи хуб аниқтараш қарор дорад. ин нархе ки ҳаст боз муомила дорад дӯстон. рақамҳои 4 то 0 24 888 ватсап яка ва ҳамдастӣ. хоҳишмандам хонаро як маротиба дигар рафта аз наздик бибинед. сеюм эълон мегзарем. бина яка бародор, соколни фурӯшӣ аз наздик навор кардем барои бинандагон, барои шахсоне ки аниқтараш хонахар ҳастанд. назди поликлиникаи навдай дар Душанбе, поликлиникаи нав агар дида бошед дӯстони азиз, назди поликлиникаи навдай 500 метр квадрат зиёда иҷода кам нест. нархи квадратш яъне $1200 сомонӣ не дӯстон, $1200. хуб, рақамҳои 554 77 27
77 واتساپ که دستی که میتونین که مراجعه کنین. سوکلنی فروشی برای زندگی نیست عینی حال. امی سوکلا می کوادراتورا میخرین. این خیلی با همه شما بردارم معلوم این چگونه حالت است. مغازین میشه، لیمپوپو میشه. برای بیزنس جای زور یعنی که شرایطتان بردارو برسد. اگر مقصد شرایط یه جمع بهتری نمیگه کمان خیلی کلاوی راحت چه کختان دیده است بردارو ترسده برای شخصی که بیزنس کنه بگه اگر میتوانن که به مامونیت اکده زنگ زده صحبت کنن. یعنی لایک ها را میزنیم حتما در کانال بیاین یک تا подписаться نکنید بردارو. بایلونی چهارم میگذاریم. به نهایت خانه ارزان در ناحیه دنغره در جماعت لالزار دهه آفتابرویه. ببینید چه خیلی دهه خوب بردارو جویش ما خنگه یا کی ما خنخرده استم چه خیلی کی انا نرخ می خانه 3 حجره که 15 ستیق زمین داره نرخش باشد 90,000 سومانی. چه خیلی که علوش که ویدیو را بردارو جانو دیدین که خانه 90,000 در حقیقت هست. خیلی چیز ما چیزایی لیش نمیمونم پس طرز میکنم تا حدی امکان. یعنی این خانه را سودا میکنه میگه از سببی که قرض دارم میگه راستی قرض دار هستم چیکار کنم خانه مجبور شدم میگه میفروشمش. نرخی که هست بردارو دستن زنگ بزنید که همین 3 تا نمره هست. اگر اکمون بفروشه یعنی که معامله کنند اگر باز خوب است. یعنی اینجا درون خانه است بردارو ریمونتش بد نیست. خیلی 90,000 دست کم نتاگه 15 سوتیق رو سیگاب شما دا هم خیلی حالت میتن دیگه. لوکس ای مرکز شهر دوشنبه با این نرخ خیلی با حالت اگر باشد با این نرخ نمیتونه تا این وقت شما دا. خب دوستان عزیز و подписчикон محترم انا سوم در کره میگه سویت هستی وزیرشته چه کی دیسه نمایان روشن خونه برای برق خیلی چی که اگن بوچکا هسته گام خیلی کراچی. پنجم اعلان میگذاریم شیر بچو در نوحه دنغره رو سیگاب در دهه ای سرگزان کی 8 سوتیق دوره و 2 در خانه نرخش 150,000 سومانی. بردار جان خواهشمندم لایک را بزنین حتما подписаться کنین. 150,000 سومانی رقم های 202 34 74 74 واتساپ یک و همدستی مرا من مراجعه کنین. کلیدار حجت خانه و یک آغل 10 متره دیگر هست. حمام هست، دیگدان خانه هست، انجام خانه هست. 3 طرف حولی رو سیگا محکم کرده یک طرفش ماندگی آب هست. سویت اکه بردارو چون هر وقته یعنی دوره میگه مکتبی نو کرده ایستادن. اینی حال 500 متر تا مکتبه می خونه این کمی قدر رزینسه دارد. ایره فراموش نکنه خواهش من هستم. خانه ها باشد 4x4 هر دش حجتش 100% از نامی کانال ما دوستان حتما زنگ زنید مراجعت کنید باز ما میله. یعنی ببینید دوستان اعلان ششم چیه؟ کوارتیره های فروشی طریق کردیت از کتلوان ها 60,000 سومانی پیش پرداخت باقی در 24 ماه. یعنی شما میتونید که انا کوارتیره بخرین از همین جا. یعنی که این در لایه ها مگه بردارو چخی بگم تو که راست که ای حاضرش تا چرتو جای باید هم خیلی شده که رفته آباد میشود. رفته آباد میشود بردارو подписчикои محترم. باقی 60,000 سومانی که این حال پاش پرداخت میکنه شما تا 24 ماه ها. یعنی 2 سال یکم تاگه است 2 تاگه 3 تاگه کوادرات ها از 45 متر کوادرات تا 100 متر کوادرات هم خیلی رزینسه میکنند کوادرات ها. این کامنات ها این کوادرات ها بردارو در اتشکه ها هستند. لنینگراد کجای گردش لنینگراد نزدیک فابریکا در ناحیه رودکی است. ناحیه رودکی در شهر دوشنبه است بردارو. یعنی اینجا فراموش نکنید شما. نرخ ها هر خیلی هستند. واریانت های کاروبکا است. همش دارای لیفت هست. اینا فراموش نکنید. خلاصه اگه دوستان دو رقم هست 988 321 123 یا اینکه 928 244 421 واتساپ دستی در هر دی رقم ها لوبوی خیلی کвадрат دوره میگم. انا دهه قاسمبای لبی دریاچه الاق مکتب آب سوید این چیزا همش هسته نزدیک به همون طرف. یعنی اعلانی هفتم میگذاریم و شخصانی که گفتن اکا کمی نرخ نوها اگر
баландӣ ҳам мекунад. хоҳишманд ҳастем хонаи люкс мода пешниҳод ки комментарии ҳамаи шуморо ман бардору ҷоно ба инобат мегирам. то ҳадди имкон боз дар комментҳои шумо ман ҷавоб метавонам бардор. ман комментҳои шуморо мунтазирам. квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ дар Душанбе дар 65 микрорайон аз Деҳқонбозор рӯ барои ҳамин бозорай. аз ҳамин Деҳқонбозор рӯ барои ҳамин бозорай квартира. 2 комната 61 метри квадрат дорад. бале нарх каме гарон, аммо ҳолат бениҳоят хуб. ва шахсоне ки маблағ дошта бошанд ҳеҷ яйдаи 720,000 сомонӣ боз муомила. рақамҳои 918 49 49 87. ватсап яка дасти яка марҳамат. ин квартира дар бинои 16 ошонага. бино 16 этажае, дар 13 этажае хиди ҳамин квартира. нави сохтмон навсохт, яъне таъмир бошад, нави замонавӣ. ҳамом ҷудо, ҳоҷатхона ҷудо, отоплени ҳаст, гармидиҳӣ ҳаст. хулосаи гап муомила аз шумо, яъне эълони 8 мегзарем. подписчикои муҳтарам, шахсони мукаммал. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд аст, дар 18 микрорайони шаҳри Хуҷанд. ҳисор нафтесам бардор, баъзеҳо ҳисор фикр мекунанд, дар ҳақиқат ҳам хеле ҳаста. дар шаҳри Хуҷанд, дар 18 микрорайони шаҳри Хуҷанд. 2 комната 61 метри квадратӣ бардор, бо чин ҳолат ремонти нави замонавӣ. агар ки дар Душанбе мебуд, ин нархи ай 700 боло мехест, барое ки ин штияк ремонт дора. ин чиза хитон шербачиҳо медонед. ва рақамҳои 928 99 80 89 марҳамат занг бизанед. квартира дар бинои навсохт аст. дар 4 ошона қарор дорад. дар 4 ошона таъмир бошад, таъмири нави люкс дизайнерӣ ҳатто бардоро. санузелаш ҷудо, яъне ҳамом ҷудо, ҳоҷатхона ҷудо, отоплени ҳаст, техпаспорт ҳаст, ҷойгишави назди поликлиникаи рақами 5 ҳамин шаҳри Хуҷанд аст. яъне лаби роҳи асосӣ нуқтаи хеле хуб дар қарор дорад. ҳуҷҷатгузории расмӣ тараққӣ нотариус, яъне ҳал мекунед. наҳм эълон мегзарем бардор ҷоно, подписчикои муҳтарам. боз як квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд дар 33 микрорайонаш. 2 комната 56 квадратай 490, яъне ки ба мақсади 500,000 гуфта истодан акамон айни ҳол боз муомила мекунад. яъне квартира дар бинои навсохт аст, дар ошонаи 5 аст. ин ҳолат сохта шуда, таъмири нави замонавӣ, ҳамом ҷудо, ҳоҷатхона ҷудо, дӯстон, отоплени ҳаста, лифт ҳаста, техпаспорт нест. ира ба инобат бигирем бардору. обу барқи доимӣ, тамоман инфрасохторҳо, яъне ки мактабу мағозаву масҷиду садики ана истгоҳҳои нақлиёти ҷамъиятӣ наздик ба нуқтаи хуб, яъне ки зиндагонӣ. ана дига чӣ то мефарӯ шербачиҳо? шарт нест ки шумо ай Душанбе, яъне бо нархи 500,000 дар ҳисоби коробка хона бигирем. метавонем ки бардора аз Хуҷанд ҳам хона бигирем, монен дар кортон мешавад. ватани азизи мо рӯз то рӯз обод шуда истодааст. шукри худо мекунем. мо даҳми эълон мегзарем бардору. шахсоне ки аз ваҳдат то нархи 450,000 сомонӣ квартира кофтен дар ҳолати хуб, комнатаҳои зиёд ва квадрати баланд, квадрати зиёд, ина марҳамат занг бизанед. дар милк комбинат не бардоро, шир комбинат не, милк комбинат, яъне орд комбинат. аллакай шумо хитон фаҳмиден. дар кӯчаи Ғалаба, дар шаҳри Ваҳдат. 3 комната 61 метри квадратӣ бо нархи 450,000 сомонӣ. рақамҳои 4 то 1 59 охираш 900 марҳамат занг бизанед. дар ошонаи дием қарор дорад. ҳолат сохта шуда, аллакай таъмири хуб, ҳамоми ин ҷудо, ҳоҷатхона ҷудо, отоплени ростигап надорад. ана лайкора ай ҳисоби шумо бардоро ман мегирам. хоҳишманд ҳастам, бизанед лайкора, дар канали мо подписатсия кунед, аз шумо ягон чиз наmerавад. инам хел бихоҳем ки ман чотка хонаи шуморо агар аз наздик низ ман рафта видео мекунам, навор мекунам, баъри бинандагон, баъри подписчикон ман пешниҳод мекунам дар кор шавад. агар рақамҳои рӯи навор буда, хоҳишманд ҳастам. акатонат додаи хештавр каси боша набоша, агар барои савдо кардани хонаи худ метавонед ки ба мо муроҷиат кунед. Авто ТВ дар хизмати шумо аст, подписчикои муҳтарам. ба шумо ташаккур мегӯям ки то ҳамин дам бо ман будед, навро тамошо кардед. ман аз ин миннатдорам. то наврҳои оянда хидмат ёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо дӯстон.